Здравствуйте! В эфире канал «Адвокат» Муаззама Кадырова. Программа «Закон и преступления». Вы можете задавать свои вопросы в прямом эфире или написать в Facebook или Telegram. Внимание! Тишина! Прямой эфир. Начали. Салом алейкум, бинандаои муҳтарам, ҳамватонони азиз. Инак пас аз як муддати танаффус ман имрӯз тасмим гирифтам ки боз барномаи худро баҳри шумо пешкаш намоям. Манро водор кард ҳодисае ки рӯзҳои охир, яъне санаи дуюм, сеюм рӯй дода буд дар шаҳри Кӯлоб. Яъне водор кард ки ин барномаро пешниҳод намоям. Дар аввал ман ба волидайн ва наздикони Абдуқаҳҳор Розиқов, яъне ки шахсеро ки қатл карда шуд аз тарафи кормандони ҳифзи ҳуқуқ, милисаҳои шаҳри Кӯлоб, кормандони УБОК бошанд, таъзияи худро баён менамоям ва ба онҳо сабру ҷалил хоҳонам. худованд илоҳо роҳаш шод бошад, ҷояшро ҷаннат гарда бошад ва хонаи охираташ обод бошад. Албатта ин қазия, ин ҳодиса аксарият нафаронро, мардуми тоҷикро бетараф гузошта натавонист ва ман низ имрӯз бетараф истода натавонистам, бетараф шуда натавонистам ва нигоҳ карда натавонистам чӣ тавр қатл кардан, қатлу куштор, қонунвайронкунӣ дар Тоҷикистон рӯз аз рӯз авҷ гирифта истодааст ва имрӯз ашки модари боз як ҷавон ва наздикони ин ҷавон рехта истодааст. Мутаассифона чунин ҳам шуд. Барои ман ин хеле дарднок аст ки имрӯз боз мардуми тоҷик, яъне ки мардуми Кӯлоб як нафар ҷавонмарди худро аз даст доданд. Аҷоибаш дар он аст ки пас аз соли нав пештар ин ҷавонро чӣ хел маълумотҳое ки дар фейсбук, дар ҳама ҷо расонаҳо паҳн гашта буданд, пештар ин ҷавон суд шудааст, яъне ки ҷазо гирифтааст, пеш аз муҳлат озод мешавад ва аз таҷриба аксарияти мо хабардор ҳастем ки ягон ҷиноят ки содир шуд, мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, кормандони УБОК кӯшиш мекунанд нафароне пайдо кунанд ки ба ҳамин пештар суд шуда бошанду яъне даст дошта бошанд. Ва агар бисёр ҷиноятҳои нокушода мондааст ва кӯшиш мекунанд онҳо ба сари ягон нафар ҳамон бор кунанд ва агар дигар нафар ҷиноят содир карда бошаду ягон касе бақувват дошта бошад, тағат дошта бошад, ба гуфти ба мардуми оддӣ мегирем, яъне ки пушт дошта бошад, ҳамон ҷиноятро ба сари дигар мардум бор мекунанд, шахси бегуноҳ. Ва мутаассифона чунин ҳам шуд. Ин хеле дарднок аст. Албатта барои ман, барои ҳама дарднок аст. Имрӯз рӯзи се буд, рӯзи сеюми Абдуқаҳҳор буд ки гор карданд. Дар ин хонавода рӯзи сиёҳ рафта истодааст, хеле ғамгин ҳаст. Мардум албатта ҳамдардии худро баён карда истодаанд, дар ҳама ҷо баён карда истодаанд. Касе метавонад дар ҳамон минтақа ҳаст шояд рафта бошанд, касе наметавонад, ранги мо дур бошад, бо ҳамин чунин наворҳо ё ин ки дар фейсбук, дар дигар ҷоҳо бо постҳо таъзияи худро баён карда истодаанд. Чӣ хеле ки ин канали ман канали ҳуқуқӣ аст, биёен назар мекунем ба қонун, чун ҳар вақта кӯшиш мекунем баҳо диҳем рафтор ва кирдори ҳамон қотилонро, ҳатто ман ба онро милиса гуфтан, корманди ҳифзи ҳуқуқ гуфтан забонам намегардад. Қотилони, яъне ки обретни в погонах мегӯянд бо забони русӣ, назар мекунем аз тибқи талаботи қонун ва кӯшиш мекунем дар тибқи талаботи қонун баҳо диҳем ва сухан ронем. Агар касе ки пайваст шуд дар рафти барнома, қабул мекунам ва кӯшиш мекунем дар ҳамин доираи мавзӯъ суҳбат кунем.
агар ки нашуд имрӯз барномаи ман кӯтоҳтар мешавад. хуб, бояд назар мекунем ки буданд ин нафарон. Ба ҳама маълум аст. Яке аз онҳо Ҷамшед Кароматов, дуюм Зафар Хасанов ва Шамшод Шарифов. Камтар маълумот метем оиди Ҷамшед Кароматов ки будааст. Он маълумотҳое ки ба даст расид, Ҷамшед Кароматов писари алоқаи почта, яъне ки писари алоқаи шаҳри Кӯлоб Кароматов Саъдулло будааст. Пештар соли таваллудаш тақрибан 1986-87 аст. Пештар чанд сол пеш ин нафар доғи судӣ мегирад, яъне ки қатл кардааст бозиро, ки мумкин бехос бошад, яъне ки бо мошин пахш мекунад ва он нафар ба ҳалокат мерасад. Парванда албатта оғоз мекунанд, лекин чӣ хел халос мешавад, чӣ хел мекунанд, хуб медонем чӣ тавр қонун дар Тоҷикистон пойдор ҳаст ва ин нафарро равон мекунанд ба Москва. Як муддат дар Москва меистад, боз мегардад ба Тоҷикистон. Вақте ки боз мегардад, ӯ бо кадом роҳ бошад ки аз нав ба фаъолияти худ дар убуби шаҳри Душанбе ба кор шурӯъ мекунад. Таъин мегардад, якчанд муддат кор мекунанд ва намедонам чӣ мешавад, чӣ намешавад. Дар он вақт аз кор мегиранд ё ин ки равон мекунанд ба убуб шаҳри Кӯлоб давом метиҳад дар он ҷо. Назар кунед, дар инҷо дар қонун гуфта шудааст ки касе доғи судӣ дорад, ягон ҷиноят содир карда шудааст, ҳатто адвокат шуда наметавонад, ҳуқуқи адвокат шудан надорад. Пас чӣ тавр ин нафари қотил боз бармегардад ба фаъолият ба милиса? Чӣ тавр ӯро ба кор мегирад? Чӣ тавр ӯ фаъолият мекунад? Яъне ӯ ҷиноятҳои худро давом медиҳад. Дар ин намедонам чанд сол кор мекунад, ҷинояти худро давом медиҳад дар он ҷо. Инро ҷиноят гуфтан мумкин аст. 100% ҷиноят гуфтан мумкин аст. Инро бубинем. Оиди Зафархолов ва Шамшод Шарифов ягон маълумоте надорам, ин нафарҳо ки ҳастанд, ки нестанд. Акнун биёед кирдори инҳоро аз рӯи тибқи талаботи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кодекси ҷиноятӣ баҳо медиҳем. Чӣ тавр карданд? Якум, ин моддаи 104 одамкушӣ аст. Одамкушӣ қасдан, яъне ки аз ҳаёт маҳрум кардани шахс ин ҷазо дода мешавад ба тибқи талаботи қонун аз 8 то 15 сол пешбинӣ карда шудааст. Лекин дар рафтор ва кирдори ин нафарон банди бе тӯғра меояд. Банди бе яъне ки бо бераҳмии махсус ва банди зе. Одам аз ҷониби гурӯҳи шахсон ё гурӯҳи шахсон бо маслиҳати пешакӣ гурӯҳ муташаккили иттиҳоди ҷиноят, яъне ки инҳо 3 нафар буданд аз ҷои маълумотҳо, баъзеан мегӯянд ки бисёртар буданд, бо маслиҳати пешакӣ дастгир карданд, хостанд бор кунанд ба гарданаш ҷинояти содир накардаашро, ё ин ки шояд содир карда бошад ҳам, лекин онҳо ҳуқуқи куштори ин нафарро дар умум надоштанд. Яъне аҷибаш дар он аст ки маълумотҳое ки баъдан пешниҳод мекунанд аз тарафи мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, маълумот пас аз рӯзи сеюм буд пешниҳод мекунанд, яъне ки ин ҷавон пас аз истеъмол кардани амфетамин ба ҳалокат мерасад. На ин ки аз латукӯб, на ин ки аз шиканҷа ва дар роҳ гӯя ки ба ҳалокат. Лекин ҳамаи мо наворҳоро тамошо кардем. Дар наворҳои бисёр баромадагӣ ҳастанд. Бо дигар наворҳое ки омада ҳастанд, ман мутаассифона наметавонам дар YouTube гузорам, зеро блок мекунам. Барои ҳамин дар наворҳо наздикони онҳо мушоҳида мекунанд, изи паи шиканҷа, изи паи ток мондан, ҳамаро шиканҷа кардаги онҳоро тасдиқ мекунанд. Лекин новобаста аз ҳамаи ин чашм мепӯшанд. Боз мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мо, яъне пойдори қонуни мо, онҳо чашми худро чашм мепӯшанд, мисли дигар ҷиноятҳо мехоҳанд ки мардум боз бовар кунанд ба дурӯғи онҳо. Мегӯянд аз амфетамин. Хоб, агар ки ҷавон амфетамин истеъмол карда бошад, фарз мекунем истеъмол карда бошад, пас барои чӣ шиканҷа шуд? Барои чӣ куштор шуд? Кушта шуд аз тарафи шумо. Ин якум нафар нест. Ба ин ҳоли боз бармегардем. Ман инҷо дар дастам ҳаст он материалҳое ки ҷамъ кардагӣ ҳастем, расонавӣ шуда ҳастанд ва расонавӣ нашуда ҳастанд. Ин хеле бисёр ҳаст. Хоб, баъдан моддаи шиканҷа. Ин моддаи 143 мебошад. Қасдан расонидани азобу уқубати ҷисмонӣ ва рӯҳӣ ки аз ҷониби шахсе ки таҳқиқ ё тафтишоти пешакӣ мегузаронад ё шахси мансабдори дигар
ё бо таҳрики онҳо, ё розикии хомӯшонаи онҳо, ё бо огоҳии доштани онҳо аз ҷониби шахси дигар бо мақсади аз шахси таҳти шиканҷа қарор дода ё шахси сеюм ё бо сабаби дигаре ки бо ҳар гуна дискриминатсия асос ёфтааст содир шудааст. дар ин ҷо дискриминатсия ҳамаи он чие ки дар ҳамин модда гуфта шудааст лизмо мушоҳида карда мешавад. бо маҳрум сохтан аз озодӣ қонун ҳамин модда пешбинӣ карда шуд, бо маҳрум сохтан аз озодӣ аз 5 сол то 8 сол ва маҳрум кардан аз ҳуқуқҳои ишғоли мансабҳои муайян то 5 сол ҷазо дода мешавад. дар рафтор ва кирдори ин қотилон бошад моддаи б аз ҷониби гурӯҳи шахсон ва маслиҳати пешакӣ дида мешавад. бо мешавад моддаи 113 истифода бурда шавад, сӯи истифода аз ваколатҳои мансабӣ. агар хоҳам инро истифода, лекин ман боварӣ надорам ки ин моддаро истифода мебарам ва умуман боварӣ надорам. хоб ба ҳар ҳол моддаи 316 низ дар рафтор ва кирдори ин нафарон дида мешавад. баромадан аз ҳадди ваколатҳои мансабӣ аз ҷониби шахси мансабдор анҷом додани ҳаракатҳое ки аз ҳадди ваколатҳои ӯ баръало берун мебарояд ва боиси ба таври ҷиддӣ поймол гардидани ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунии шаҳрванд ё ташкилот ё манфиатҳои қонунии ҳифзшавандаи ҷамъият ба давлат гашта аст. яъне дар ин ҷо ҷарима пешбинӣ карда шудааст, чун дар дигар моддаҳо ва ҷазо ҳам пешбинӣ карда шудааст. ҷарима аз 250 то 730 нишондиҳанда барои ҳисоб ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 4 сол ё маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳо ба муҳлати то 5 сол. хоб қисми се дар рафтор ва кирдори ин нафарон қисми се мушоҳида карда мешавад. банди б ва в. дар банди б бо зӯроварӣ ё таҳдиди истифодаи он бо расонидани оқибатҳои вазнин содир шуда бошад. дар ин ҷо оқибатҳои вазнин содир шудааст, яъне ки инсон қатл шудааст, кушта шудааст. мутаассифона ҷазо чӣ тавр ҷазо пешбинӣ карда шудааст? маҳрум аз озодӣ то 5 сол пешбинӣ карда шудааст. ҷарима ба андозаи аз 912 то 1825 нишондиҳанда. маҳрум аз ҳуқуқи ишғоли мансаб ва муҳлат аз 5 то 10 сол ҷазо пешбинӣ карда шудааст. яъне ба инҳо дуруст мегирад ҳамин ҷазо аз 5 то 10 сол. ба нафароне ки яъне ки ба сардорони онҳо хунукназарӣ моддаи 322 дуруст мегирад, яъне аз тарафи онҳо хунукназарӣ гузаштааст. ҳатман ин модда нисбати сардорони онҳо татбиқ карда шавад. агар ҷамъи ҷазоро гирем одамкушӣ аз 5 то 8 сол мешавад, шиканҷа аз 5 то 8 сол мешавад, баромадан аз ваколатҳои мансабӣ то 5 сол. агар бо ҷамъи ҷазо ба инҳо ҷазо дода шаванд, ҷазо диҳанд, камаш 15 сол бояд ҷазо гирад. лекин мутаассифона ман боварӣ надорам ки чунин ҷазоро нисбати онҳо татбиқ мекунанд. инро бибинем. худи дастгир кардани абдуқаҳҳор бубахшед, ин худ ғайриқонунӣ буд гуфтан мумкин ҳаст. ғайриқонунӣ буд. шояд чунин ҳам бошад. бале худ дастгир кардан бефармони сардори шӯъба ё малиса ҳеҷ вақт шахс дастгир карда намешавад. яъне аз онҳо огоҳ буданд, хабардор буданд ки дастгир мекунанд. ку дидан дар кӯрасканӣ чанд нафарро дастгир карда буданд бо ҳамин ҷурми наркотика, яъне ки косвенное показание мекунанд. аз рӯи косвенни показания дастгир кардан ин ҷавонро. гӯё чунин бошад. ҳамин худ аҷоиб ҳаст. дар Тоҷикистон ба ҳама маълум аст ки аз рӯи косвенни показаниҳо бисёр мардум, аксарият тюрмаҳо пур шудагӣ ҳастанд. бисёр мардумро маҳкам карда. онҳо факт, далел ҷамъ кардан дар кор нест. аксарият далелҳои онҳо бофта ва сохта мебошад. зеро ин
якум инсон нест, якум қатл нест. мутаассифона чунин ҳам ҳаст. ҳозир биёед ман инҷо як чи набур ҳаст, боз материал ҳаст. хуб, ин гузориши радиои озодӣ ки пештар додагӣ буд. абдуқаҳҳор розиқов 37 сола буд, фарзанд соҳиби 2 фарзанд буд. Шаби яъне дуюм ба сеюм дастгир карда мешавад, аз тарафи маъмурони милиса дастгир карда мешавад ва мутаассифона ба қатл расона мешавад. Ба қатл мерасонанд, лекин барои рӯйпӯш кардани ҷазои худ, ҷиноятҳои худ онҳо кӯшиш мекунанд, маитро мебаранд ба больница ва кӯшиш мекунанд дар больница хоб кунанд, гӯё ки ӯ дар он ҷо вафот карда бошад. худо ба шукр ки духтурон ба ин розӣ намешаванд ва онҳо мебаранд ба сардхона ва дар он ҷо кӯшиш мекунанд бо ҷинояти худро рӯйпӯш намоянд. яъне ки рӯзи сеюм хабардор мекунанд наздикои онҳоро, аз сардхона бигиранд. Дар он ҷо мардуми бисёр ҷамъ шудагӣ буд. Мардуми клуб ҷамъ шудагӣ буданд ки то ки қотилонро ба ҷавобгарӣ кашанд. чун ҳар вақта, чун пешина нишон медиҳанд, аз рӯи гуфта маълумотҳо нишон медиҳанд 3 нафарро, гӯё ки онҳо бо залонакҳо гӯё ки дастгир карданд ва ҷазо медиҳанд. лекин мо пештар чунин ҳодисаҳоро дида будем. Дар Бадахшон ҳам шуда гузаштагӣ буд. чандин нафар қатл шуд, чандин нафарро дастгир карданд ва то ҳол ин мардумро кӯшиш дастгир кардан аз Росия карда истоданд ва бечора мардуми Бадахшон фирор карда истоданд. ана назар мекунем. Барои чӣ боварӣ надорам? пештар ман маълумотҳое ки албатта маълумотҳоям аз радиои озодӣ пайдо кардам. ташаккур, хеле радиои озодӣ хуб кор мекунанд. бин ба сол нигоҳ, ин як чанд ҳолатҳое ки пештар аз сӯи маъмурони полис, оҷонсии мубориза ё ин ки қочоқ мавод ҷамъ карда буданд, чунин кушторҳо, ҷиноятҳо содир карда шудагӣ буд. ба солаш нигоҳ мекунем. ин ҳамон маълумотҳое ки расонавӣ шуда, лекин маълумотҳои расонавӣ нашудагӣ хеле бисёр ҳаст. соли 2011 Баҳромиддин Шодиев 28 сола, ки соли 2011 бо гумони дуздӣ аз тарафи кормандони шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри ноҳияи Шоҳмансур боздошт шуда буд ва бо ҷароҳатҳои вазбин ба беморхона интиқол ёфта, баъди 10 рӯз яъне ҷон дод. соли 2015 Умар Бобоҷонов, сокини шаҳри Ваҳдат, охири моҳи августи соли 2015 аз ҷониби мақомотҳои интизомӣ дастгир шуда ва пас аз 1 ҳафта дар шифохона ҷон медиҳад, вафот мекунад. боз соли 2015 воқеан ҳам соли хеле вазбин буд. ошебе ки аз тарафи ҳоҷи Ҳалим гуфта буданд, дар он сол бисёр нафар қатл шуданд, бисёр нафар бегуноҳ ба гуноҳ қатл карда шуда буданд. яъне соли бесаросомонӣ гуфтан ҳам мумкин аст. бисёр нафар фирор карданд, бехонаво дармонданд ва ин сол ба ман низ таъсири худро расонидагӣ буд. Шамсиддин Зайдуллоев соли 2015 иддао кард, ки ӯ аз асари латукоби маъмурони оҷонсии мубориза бо маводи муходири фавтида аст. мақомот гуфтанд ӯро мутоди ё ломка ба маводи мухаддир куштааст. яъне ки ин ҷавон наркоман будааст, гӯё ки ӯро ломка куштааст. ин ҳодисаҳоро бибинед, аҷоиб. ё ин ки ломка мегирад, ё ин ки каси наркотика, ё ин ки боз ягон чи дигар, баҳона ҳамеша тайёр ҳаст барои инҳо. пас чӣ тавр бовар кард? соли 2018, ман аз соли 2011 медонистам. соли 2018 наздикони Абдурасул Назаров, сокини шаҳри Кӯлоб, ин ҳам дар Кӯлоб шуда буд, гуфта буданд, аз ҷасади ӯро баъд аз 1 рӯзи боздошт аз тарафи маъмурони милиса бо асори латукоб ба бемористони қараи болои Душанбе гирифтанд.
мақомоти далили шиканҷа шудани ӯро рад карда гуфтанд. Назаров аз сактаи қалбӣ даргузаштааст. хуб дар ин ҷо бошад аз сактаи қалбӣ даргузашта будааст гӯё. дар ин ҷо аз ломка, аз сактаи дил, дар поён боз аз кадом касал, яъне касеро дастгирӣ мекунанд, ҳамаи онҳо касал буданду шиканҷа ин ҷо умуман мавҷуд нест ва онҳо бо ҳамин сабабҳо чӣ карданд. акнун ба соли 2021 меоем Меҳроҷиддин Гадоев, оиди ин воқеа қариб ки ҳама хабардор буданд, бисёр номорҳоам шудагӣ буд. Сокини шаҳри Ваҳдат буд. моҳи апрели соли 2021 баъди дастгир шудан аз сӯи маъмурони милиса ҷон дод. масъулони вазорати корҳои дохила гуфтанд, ки ӯ ба қасди фирори худро аз ошёнаи сеюм партофтааст. наздиконаш бовар накарданд ва ҷуброни зарари маънавӣ мехоҳанд талаб кунанд. хуб ана ин ҳодисаҳое ки рӯй дода буд аз соли 2011 ва расонавӣ шуда буданд. ҳамаи онҳо гӯё ки бо сактаи дил бошанд, касе бо ломка бошад, касе бо ягон чии дигар баҳона кушта шудагӣ вафот кардагӣ бошанд. аҷоиб аст, дарнок аст хеле. яъне онҳо фаришта ҳастанд, ягон касро шиканҷа намекунанд, латукӯб намекунанд ва ҳама бо яъне марги худ вафот кардаастанд. ин ҷавоне ки 3 рӯз пеш кушта шуд аз ҷониби ин қотилон, гӯё ки ин ҳам амфетамин истифода бурд. хуб амфетамин истифода бурдааст. як чиз дигарро аҳамият диҳем. амфетамин истифода бурдааст, яъне ба сархо экспертиза аз куҷо? Экспертиза дурӯғ ҳам ино пайдо мекунанд. ин корам аз дасташон меояд. дар бадани ӯ яъне ки амфетамин ягон мавод пайдо карда бошанд, ҳам зери суол ҳаст. латукӯб шиканҷа аз куҷо пайдо шуд? пас чунин ки бошад, барои чӣ онҳо кӯшиш карданд ба бемористон баранд ва ҷинояти худро рӯйпӯш намоянд? агар ки мудом аз амфетамин ҷавон агар вафот карда бошад, ягон ҳоҷати ба бемористон бурдан набуд. дар ин ҷо чӣ зарурат буд ки ба бемористон баранд ва дар бемористон қабул кунанд? боз ба чашми мардум хоб пошта истодаем. гӯё ки шумо мардум то ҳоло бедор нашудаанд, мардум намедонанд аз рафтори шумо, хабардор нестанд шумо чӣ кор мекунед. чандин нафарҳо дар зиндонҳо қатл кардед, чандин нафарҳоро шумо дар вақти дастгир кардан ё пас аз дастгир кардан қатл кардед, куштор кардед. ягон виҷдон мондааст дар шумо? шумо ман медонам ки ба ҷое ки донишгоҳӣ хонед, мактаби ҷаллодиро хонда тамом карда истодаем. ҷаллод тайёр шуда истодаем. ягон виҷдон намондааст дар шумо. ҷаллоди тайёр ҳастем. фикр мекунед ҳамаи ин ҷазоҳое ки ин ҷиноятҳое ки содир карда истодаен беҷавоб мемонад? ва ҳоло бошад бо маълумоте ки пайдо кардем, гӯё нисбати ким чанд нафар дигар, 20 нафар дигар маълумот тайёр карда истодаен ва пас аз 3 мебинем хай чӣ мешавад. бо чӣ кор, бо чӣ қадам монда истодаен? хуб як гап доштам, аз хотирам буромад. мутаассифона ман ягон касро даъват кардани нестам, на ба тазоҳурот, на ба ҷанг. ман зидди ҷанг ҳастам, зидди бо ягон чи дигар ҳастам. ман фақат мехоҳам мардум ба гӯши мардум расонам ки камтарак ҷасур шавем. мефаҳмам ҳамаро тарсондагӣ ҳастанд, бо маҳкам кардан, бо тюрма кардан, бо қатл кардан, ҳамаро тарсондагӣ ҳастанд. лекин мардони тоҷик, шермардони тоҷик, умуман мардуми тоҷик бояд ба хотима гузорем ба ин қатлу куштор. ҷиноят содир кард касе бояд ҷавоб диҳад, дар назди қонун ҷавоб диҳад, тибқи талаботи қонун ҷавоб диҳад.
نه اینکه از دست جلادان از دست قاتلان کشته شود. با بعضی نفران میگویند که اوی جنایت کرده است. خب جنایت کرده است پس چی؟ کسی جنایت کرده است پس او رو کشتن در کار است؟ قانون در کجاست؟ کودکس جنایتی در کجاست؟ برای شما کارمندان حفظ حقوق، پلیس ها، شما کودکس مرافعه رو ورق زدگی هستین؟ شما میدونین در کودکس مرافعه چی نوشته شده است؟ اون معنیه که در خوب شبتون دیدگی هستین. در کجا گفته شده است؟ نه در کودکس جنایتی، نه در کانستیتوت، نه در یگانچه من نشنیدم. چونین نیست که کسی جنایت کرده است باید در وقتی دستگیر کردن یا از شکنجه از لطوکوب باید کشته شود، قتل کرده شود. قتل کرده شد یعنی او جنایت صادر کرده است. در کجا هستین؟ برای چی در دیگر دولت ها، در دولتی که من عین حال زندگی دارم یا در دیگر دولت اخبار بسیار میخونم، معلومات ها بسیار میگیرم، برای چی در دیگر دولت ها ما چنین حادثه ها رو مشاهده نمیکنیم؟ اگر که مشاهده کردیم ممکن 1 تا نیم تا باشد، لیکن با اونها جزا میدن، جزای سزاوار میدن. برای چی فقط در دیگر دولت ها؟ برای چی در تاجیکستان مشاهده کرده می شود؟ دولتی ما دیکتاتوری است. او از روی کانستیتوسیه دولتی ما دموکراسی است. کجا شد دموکراسی؟ از کدام دموکراسی؟ از کدام پیشرفت شما حرف میزنید؟ کدام پیشرفت؟ بو دهان رو پر کرده تاجیکستان به پیش. با کدام پیش؟ با کجا رفته ایستادین؟ با پیش نه، شما با قفا رفته ایستادین، با عصر سنگین رفته ایستادین، جلادون رو تربیه کرده ایستادین، مردم رو ترسو کرده ایستادین. در این مهلت 30 سال مردم ترسو شد. جسوری غیوری در مردم دیده نمی شود. فقط چوپلوس، فقط پتخلیم، فقط رقص بازی باشد. من کمتر برآمدم از قانون. اول برنامه حقوقی است، من در دایره قانون کوشش میکنم حرف زدن، لیکن این هم به قانون میدراید. تو که جزا جنایت های شما میموند به جزا. باز معلومات پیدا کردم که گویا این نفران رو جواب داده باشیم. اگر چنین باشد نلت بر شما، 100 نلت بر شما. اگر قاتلانی همین جوان جزا نگرفت در دایره قانون، پس نمیدونم، پس میتوانید همه قانون ها رو سوزونید، به آتش پرتوین. زیرا این قانون ها در تاجیکستان نیست. قانون ها در روی کتاب مونده است. متاسفانه ادوکات ها فعالیت خود را برده نمیتوانند. کجا شدن ادوکات ها؟ بله هستن، اتفاق ادوکاتی داریم. خیلی ادوکات ها صفحشون بسیار شدگی هستن، لیکن چنان ترسو کردگی هستن که نمیتونن پرونده ها رو بگیرن. به دوش خود پرونده رو گرفته نمیتونن. این اثری خودی من گذشتگی بود. خوب میدونم اویله یوروفو در وقتش چقدر ادوکات گفته بودن. این تقدیری من چی شد؟ خب برمیگردیم به موضوع. منظرت اما سرد است. کمتر 1 نفر ورود شده ایستاده به استودیو، لیکن به فکر نمیتونم من شما رو قبول کرده، زیرا کیم چی خیل معلوم نه. متاسفانه. خب اگر کسی دیگر باشد که یگان نظر خود را بیان کند در دایره قانون در ایدئال موضوع، میتوانین. من موندگی هستم در پایین نوار. چه وارد شدن رو میتوانید وارد شوین. کمتر فکر و نظر خود رو به دشنام به تحقیر کوشش کنیم در دایره موضوع صحبت کنیم. اگر که نباشد، اگر
натавонин ворид шуда, боз хай шумо худатон медонед. лекин бетараф набояд бошем, бетараф истода наметавонем. албатта ман барномаи худро хеле шуд танаффус карда будам, як хато накунам 2-3 моҳ шуд ки барнома кардагӣ нестам. зеро медонед чӣ тавр шуд? ба мардуми мо ман чунин фаҳмидам ки на ҳуқуқи худ дар кор аст, на ҳуқуқи дигар дар кор аст, умуман ҳеҷ чӣ дар кор нест. ва нахостам дигар. метавонам барнома кунам, ман рафтагӣ ҳастам, ман дар ҳамин ҷо ҳастам, ман дар роҳи мубориза ҳастам, ман бо ҳукумат ягон чӣ надорам. Бо ҳукумат ягон ҷанге надорам, яъне ки бо сохторҳо, ман бо кирдори сохторҳо норозӣ ҳастам. яъне ҳастам дар ҳамин ҷо. фурсат пайдо кардам, барнома мекунам, мебуram дар мавзӯъҳои доғ кӯшиш мекунам ҳамроҳи шумо бошам. ва лекин ҳоло ҳар ҳафта ё ин ки дар як муддати муайян карда наметавонам мутаассифона. фақат ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки бетараф набошед, дар чунин ҳолатҳо, дар чунин ҳодисаҳо бетараф набошед. бетараф шудан ин худ як ҷиноят аст, бетараф истодан ин худ як ҷиноят аст. яъне мардуми мо наметавонад мардуми ба номуси мо, шуҷои мо тоҷик бетараф истода наметавонад. боз мегӯям тарафдори ҷанг нестам, лекин кӯшиш кунен ҳуқуқи худро талаб кунен, ҳақиқатро талаб кунен, адолатро талаб кунен аз ҳукумат, аз мақомотдорон, ки имрӯз рӯйпӯш карда истодан, боз кӯшиши рӯйпӯш кардан доранд, боз мехоҳанд ҷинояткорон ё ин ки ҷазои сабук гиранд, ё ин ки умуман ҷазо нагиранд. агар ки чунин намекарданд, ҷамшед қаландаров ба фикрам буд, ҷамшед кароматов ки пештар ҷиноят содир кардагӣ буд, инро бубинед, пештар ҷиноят содир кардагӣ буд, яъне ки одамро қатл кардагӣ буд, бо мошинаш пахш кардагӣ буд, чӣ хел кар накардагӣ, одам қатл шуда буд, вафот кардагӣ буд. Новобаста аз ҳамаи ин мегиранд боз дар милиса, боз дар обоб бошад, ҷояш мекунанд, фаъолият мекунад, кор мекунад, то қатли дигарро нарасонад. Дастони ино тамоман пур аз қатл, хун шуда ҳастанд, воқеан ҳам пури хун шуда ҳастанд, аз ягон чӣ наметарсанд. зеро медонанд ки дар қафошон ё ин ки падар доранд, ё ин ки таға доранд, ё ин ки ягон каси дигар ҳаст ки инҳоро ҷиноятҳоро рӯйпӯш карда мекунанд. чӣ хеле ки нисбат аз ҷамшедро рӯйпӯш карда, имрӯз гирифт боз дигар ҷиноят содир кард. боварӣ комил доранд ки онҳо ҷазои сазовор намегиранд. агар ки медонистанд ҷазои сазовор мегирифтанд, дар аввал инро дигар дар ин сохтор умуман роҳ намедоданд. барои чӣ нисбати дигарҳо ҳамин қонунҳоро истифода мебарем ку? агар касеро нахоҳем, доғи судӣ касе дошта бошад, ба кор намегирем. барои чӣ ин нафарро ба кор боз гирифтем? савол ба шумо, вазорати корҳои дохила. барои чӣ ягон маълумот аз рӯзи сеюм ғайр аз он ки пешниҳод кардем, фақат гуфтем ки шумо мо аз сабаби амфетамин гузашт, дигар ягон маълумот нест нисбати ин нафарон. чаро? камаш бо 3 модда ин нафарро бояд ҷазо гирад. барои чӣ он нафароне ки мисол пулчинакҳоро шумо тез мегирен, дар эфир мебурорен, дар ҳама телевизия нишон медиҳен, бераҳаҳоро мебурен нишон медиҳен, блогерҳоро мегирен нишон медиҳен. чаро оиди ин нафарон ақаллан нагуфта истодаем ки хоб бо ҳамин фалон модда ҷиноят парванда оғоз карда шудааст ва тафтишот давом дорад. бо мо маълумоти пуррии шумо дар кор нест. шумо намедиҳанд, бо мо дар кор ҳам нест. барои чӣ ақаллан маълумот намедиҳем ки чтоб мардум камтар ором шаванд, он модар камтар таскини дилаш паст шавад, таскин ёбад ки дар ҳақиқат қотилони фарзанди ман нисбаташ парванда оғоз карда шудааст, ина тафтишот рафта истода бошад. барои чӣ намедиҳем чунин маълумотҳо? ё ин ки дар ягон ҷо гуфта шудааст ки ман бехабар мондам, мумкин нест. медонам ки тафтишот, сирри тафтишотӣ набояд эълон карда шавад. хоб дар ин ҳолат гуфта наметонем.
блогерон мегирен мебрурен. саволи ман ба шумо аст. ҷавоб дода метавонед ба ин? боз не. яъне ранги ҳарвақта, ранги пешина наметавонед. зеро аксар ҷинояткор ҳастед. зеро аксарияти шумо дастотон пури хун аст. дар оғӯши хун ваҳшӣ шудагӣ ҳастед. қотил шудагӣ ҳастед. масъалаи дирӯз як чи дигарро мехостам барномаро ҷамъбаст кунам. ҳаминро гуфта гузарам. масъалаи пранке ки дирӯз як блогери тоҷик аз Москва кард, номашро ман намедонам, аз қафои блогерон нестам. бо ин блог пранки кардагиотон шумо чӣ кор карда истодем? мехостам ба ҳамаҳо камтар муроҷиат кунам. кам аст куштор аз тарафи милисия дар Тоҷикистон. кам аст дар Русия мардуми муҳоҷирро қатл карда истодаам, боздошт карда истодаам, қонунбайронӣ чӣ қадр зулму ситам карда истодаам. шумо бо ин пранки худ мехоҳед боз ба онҳо чӣ диҳед? яъне ёд диҳед, баҳона диҳед. яъне ки нисбати мардуми мо чунин кард. о дар каллаи пӯсидагиотон лаънат. чӣ кор карда истодаен? боз буроварда истодаен ҳаминро мегӯем ки ина мумкин аст ҳамихе кардан. шумо боз ба милисияҳои Русия ёд дода истодаен ки нисбати мардуми миллати мо чунин аст. маҳз аз қафои шумо ҳаромзодаҳо бахшиш манзарат мехоҳам. аблаҳон ки чунин пранкҳоро сар медиҳед, боз шиканҷа зӯроварӣ нисбати мардуми мо зиёдтар шудааст. обрӯи миллати моро паст карда ҳастед. шаъну шарафи миллати моро дар ҳама ҷо паст карда ҳастед. беобрӯтарин, ба фикрам беқадртарин миллат мо шуда ҳастем, тоҷикон, дар ҳама ҷо. ман имрӯз сахттар гап задам, камтар манзарат мехоҳам ба касе чӣ бошад, лекин маҷбур шудам. маҷбур ҳастам. барои чӣ пайдо кунен ҳамон нафаронро? ҳамон блогеронро ҷазо дода наметавонем. ман талаб дорам аз мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, чӣ дар Русия бошад, чӣ дар он ҷо таркиби ҷиноят мавҷуд аст 100%. нисбати онҳо парванда оғоз карда шавад. чӣ хеле ки блогеронро буровардем ку духтароро. дигар ман тобу тазаллоқ кардам дар пеши навор, дар пеши экран. тобу тазаллоқ кардам ки мо дигар намекунем. то истем ку ана ин нафаронро чӣ кунем? ҷазош диҳем? инҳо сазовори ҷазо ҳастанд. анамин нафарон мардуми моро, миллати моро дар ҳама ҷо беобрӯ паст зада истодааст. мардуми тоҷикро пас аз эълон кардани аз ҳама терроризм ки гап зад ҳарф зад, экстремист террорист аст барои шумо. дар ин ҷурми террористӣ, экстремистӣ дар ин ҷо пагон шудагӣ ҳастааст. дар Русия на хона медиҳанд барояшон. азоби онҳо сахт. ҳамаро метавонанд худи полисҳои Русия дастгир кунад, дар гарданаш ҷурми экстремистиро занад. луқма партофтагӣ ҳастем. мутаассифона. хуб дӯсто, фикр кунам ки хеле шуд. не, қабул карда наметавонам, зеро ман шуморо натонистаед шудам дида. номатонам маълум нест. мутаассифона. хуб, ягон кас дух накарден, яъне ки ҷуръат накарден ки вориди барнома шавен, зеро шояд ман барномаро дер мебарам барои ҳамон бошад. хайр, хуб бошад. агар касе метавонед савол дошта бошен, оиди ҳуқуқ, оиди ягон чӣ, метавонед саволҳои худро нависен дар поини комментария. кӯшиш мекунам ман ҷавоб пайдо кунам, ё ин ки ман гуфтам дар Telegram мессенҷер метавонед нависен. лекин аз шумо хоҳиш дорам мардуми тоҷик бетараф набошен ва камтар ба ҳамин дилу виҷдони худ гӯш кунен. ба дили худ гӯш кунен, ба виҷдони худ гӯш кунен. талаби ҳуқуқи худро кунен ва ҷазои сазоворро талаб намоен. нисбати ин нафарон қотилон ҷазои сазовор
ҷазо тибқи талаботи қонун дода шавад. ман моддаҳошро пештар гуфта гузаштам. шояд бо дигар шумо метавонед нисбати дежурни статьяҳо ҳаст, метавонед чӣ кардан бур кардан. бояд ҷазои сазовор бигиранд ин нафарон. бас аз ашки модари тоҷик рехтан, бас аз ашки занҳо рехтан дар тоҷик. хотима дозед ба ин. бас аст. стоп мегӯям, стоп. мардум, косаи сабри мардум пур шудагӣ ҳастааст. ҷони мардум ан ҳамин ҷо омада расидагӣ ҳастааст. барои ҳамун бас. дар ҳамин ҷо бо шумо хайру манзур мекунам. агар касе мехоҳад, касе дух дорад, обуна шавен ва суҳбат мекунем. то барномаи оянда дар паноҳи худованд бошен. худованд ҳар як ки шуморо ҳифз кунад ва моро ҳифз кунад. майити наврафтаро ҷояшро ҷаннат гардонад. бори дигар таъзияи худро баён менамоям. воқеан ҳам фарзандро каром мекунӣ агар чунин ваҳшию мардуномард қатл намояд. ин хеле дарнок аст. ман ҳоло дарди он модару наздиконашро дарк карда истодаам. ду фарзанд боз ду сағираи дигар зиёд шуд дар Тоҷикистон. кам буд, боз ду сағираи дигар зиёд шуд. мутаассифона. хуб, дар паноҳи худованд бошед дӯстон. обуна шавен. манзарат мехоҳам.